13 июл президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни сафари кории худ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд дар ҷамъияти саҳомии кушодаи фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд маҷмӯаи навбунёди меҳмонхонаи панҷошёнаи Кайҳонро бо бардоштани парда аз рӯи лавҳаи рамзӣ мавриди истифода қарор доданд. маҷмӯаи меҳмонхонаи муосири Кайҳон панҷошёна буда дар масоҳати 3750 метри мураббаъ бунёд ёфтааст. меҳмонхонаи мазкур дорои толори муосири маҷлисӣ бо 40 ҷойи нишаст ва 90 ҳуҷраи стандартӣ ва барои меҳмонони олимақом буда дар як вақт метавонад то 188 меҳмон қабул намояд. امروز ما به نهایت شاد و مسرور از آن هستیم که به اشتراک به واسطه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در فرودگاه ما مجمع نو با نام کیهان افتتاح گردید که این مجمع دارای همه شرایط‌های زمانوی بوده و تمام طلبات‌های استاندارد جهانی جوابگو میباشد. برای ما بسیار مایه افتخار است که در این بنای زیبا و زمانوی فعالیت میبریم و با پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان اظهار منتداری مینمایم که برای ما چنین شرایط‌ها را فراهم آوردند. همچنین جواباً به همه این دستگیری و غمخوری‌های پیشوای ملت از نام تمام بانوان فرودگاه بین‌المللی خوجند وعده می‌دهم که برای پیشرفت کارگاهمان و برای گل شکفتن وطن عزیزمان تمام کوشش‌ها را به خرج می‌دهیم و صادقانه و صافدلانه خدمت می‌نماییم. ошёнаи аввали он бо мизу курсӣ ва ҷиҳози зебову роҳатбахш барои истиқболи меҳмонон муҷаҳҳаз мебошад. дар ин ошёна ҳамчунин гӯшаи намоиши фурӯши армуғонҳои миллӣ ва дигар фурӯшгоҳҳо ҷой дода шудааст ки зимни сафар меҳмонону сайёҳон аз он дида намуда тӯҳфаҳои хотиравӣ дастрас менамоянд. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо маҷмӯаи навбунёди Кайҳон бо масъулин ва кормандони фурудгоҳ суҳбат намуда ба корҳои сохтмонӣ дар ин иншоот баҳои баланд доданд. мо хурсанд ҳастем ки соҳиби ҷойи кори барҳаво гардидем. миннатдории худро ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем. боиси ифтихор ва сарбаландии бузурги ҳар як фарди бо нангу номуси миллати тоҷик аст ки истиқлоли давлати ҷумҳурии мо 35 сола мешавад ва мо яке аз хушбахттарин халқиятҳои рӯи ҷаҳон ҳастем ки дар остонаи ин ҷашни бошукӯҳи миллӣ қарор дорем ва ба муносибати 35 солагии истиқлоли давлати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷамъияти саҳомии кушодаи фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд дастрас намудани техника ва таҷҳизоти нави хизматрасонӣ ба мусофирон ва сохтмону биноҳову иншоотҳои таъиноти гуногун таи солҳои охир бо суръат идома дорад. бунёди маҷмӯаи Кайҳон пеш аз ҳама бо мақсади баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонӣ ба меҳмонони дохилии хориҷӣ ба сайёҳон роҳандозӣ шуда имрӯз мана мо шоҳид ҳастем ки ин бино бо тамоми шарту шароитҳои ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир бунёд гардидааст ва шаҳрвандон метавонанд аз хизматрасониҳои ин бинои меҳмонхона шабонарӯзӣ истифода намоянд. акнун баробари мавриди баҳрабардории қарор додани меҳмонхона зиёда аз 30 сокини маҳаллӣ ва мутахассисони ватанӣ бо кори доимӣ таъмин гардид. иттилоъ дода шуд ки сохтмони маҷмӯаи Кайҳон дар доираи истиқболи сазовор аз ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии Тоҷикистон моҳи марти соли 2018 бо ҷалби 200 бинокори ватанӣ оғоз гардида дар муҳлати муайян моҳи июли соли 2025 бо тарҳи муосиру миллӣ ба анҷом расидааст.